салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. достони воқеии мубориза барои ҳаёт. пеш аз оғози чемпионати ҷаҳон 2019 оид ба ҷудо ки дар Токиои Ҷопон баргузор шуд, паҳлавонони эронӣ Муҳаммад Муҳаммадӣ вазни 73 кило ва Саид Муллоӣ вазни 81 кило ки дар чемпионати ҷаҳонии қаблӣ мутаносибан дар вазнҳои хеш сазовори нишонҳои биринҷӣ ва тилло шуда буданд, бо иллати рӯбарӯ шудан бо намояндагони кишвари Исроил аз ин мусобиқа даст кашиданд. ҳарчанд ин омил яъне сиёсикунии варзиш ба принсипҳои асосии он мухолиф аст, аммо дар ҷаҳони мутамаддин, хосатан миёни кишварҳое ки ба ҳам ихтилофи шадиди сиёсиву динӣ доранд, ҳанӯз он чун омили барафканандаи низоъ боқӣ мондааст. қаҳрамони воқеаи мавзӯи имрӯзаи мо, чемпиони ҷаҳон дар соли 2018 Саид Муллоии эронист. ӯ ба ин ҳама маҳдудкуниҳо аҳамияте надод ва ба макони баргузории ин чорабинии фаруҷаҳонӣ омад. Вале пас аз он ки ҷудокори исроилӣ Сагги Муки роҳхати финалро ба даст овард, Саид Муллоӣ рақобати худро дар даври нимниҳоӣ бар намояндаи Белгия Маттиас Кассева барои ҷои сеюм бо намояндаи Гурҷистон Лука Майсурадзе бохт. дар ҳамон лаҳазот бо як нигоҳи сатҳӣ муайян буд ки ин ҷо зери коса нимкосае ҳаст ва ҷудогори рақами яки сайёра дар ин вазн қасдан дидорҳои худро ба ҳарифонаш бохта истодааст, то дар маросими ҷоизасупорӣ дар паҳлӯи намояндаи Исроил қарор нагирад. ӯ пас аз фирораш ба Олмон дар як мусоҳиба фикру ақидаҳои хешро нисбати ҳолати ба вуҷуд омада чунин шарҳ дод: ман муборизам, дар ҳар мусобиқа набошад ман ҳозирам та барои медал талош кунам, вале дар кишваре умр ба сар мебарам ки қонуни он ба ман иҷозат намедиҳад ки баъзан вақт ба орзуям расам. чун варзишгарам ҳеҷ гоҳ ба корҳои сиёсӣ майл надорам. пеш аз ҳама аз худои меҳрубон ва президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо ҷаноби Мариус Визер изҳори ташаккур мекунам ки дар чунин лаҳзаи душвор ба ман ёрӣ доданд. президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо Мариус Визер ба ман кафолат доданд ки ман метавонам дар олимпиада иштирок кунам ва ба орзуи кӯдакиам ки қаҳрамони олимпиада шудан аст бирасам. чӣ тавре ки медонед, дирӯз охирин рӯзи равзанаи трансферӣ дар олами футбол буд. якчанд футболбозони шинохта аз ҷумла Мауро Икарди, Радамел Фалкао, Келор Навас ва Генрих Мхитариян дастаҳои хешро иваз карданд. Келор Навас дастаи овозадори Реал Мадридро тарк намуд. баъд аз 6 мавсими ҳунарнамоӣ дар ин бошгоҳ, дарвозабони 32-сола Мадридро бо Париж иваз кард. дарвозабони мунтахаби Костарикагӣ ва бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид Келор Навас баъд аз 6 соли ҳунарнамоӣ дар ҳайати ин тими футболи шаҳри Мадрид ба бошгоҳи ПСЖ Фаронса гузариш кард. қарордоди ҳамкории дарвозабони 32-сола бо парижиҳо 4 мавсимро дар бар мегирад. Навас соли 2014 баъд аз ҳунарнамоии фавқулода дар ҷоми ҷаҳон 2014 ба бошгоҳи шоҳона ҷалб гардид. дар ин фурсату фосила бо дастаи Реал ӯ Ла Лига, Суперҷоми Испания, 3 маротибагӣ Лигаи чемпионҳо ва ҷоми ҷаҳон байни бошгоҳҳо ва Суперҷоми УЕФА-ро ба даст овардааст. инчунин дар ҳайати тими миллияш барандаи медали биринҷии ҷоми тиллоии Конкакаф дар соли 2009 мебошад. қарордоди ҳамкории Келор Навас бо дастаи ПСЖ то соли 2023 пешбинӣ гардидааст ва ин тими футболи шаҳри Париж барои дарвозабон 13 миллион евро пардохт намудааст. дар доираи ин муомилот дастаи Реал Мадрид бошад ба ҷои Келор Навас аз ПСЖ Алфонс Ареоларо ба иҷора гирифтааст. дастаи фаронсавӣ ин дарвозабони 26-солаашро то санаи 3 соли 2020 ба иҷора дод. бошгоҳи футболи Романи муҳофизатгари армании Арсенал Генрих Мхитарянро то анҷоми мавсими ҷорӣ ба иҷора гирифт. бояд хотиррасон намуд ки Генрих соли 2018 аз тими Манчестер Юнайтед ба Арсенал гузариш намуда буд. қаблан Мхитарян дар дастаҳои Пюник, Металлург, Шахтёр, Боруссия Дортмунд бозӣ намудааст. Генрих дар ҳайати дастаи Арсенал ҳарчанд на дар ҳама бозиҳо бозингари аввалия буд, аммо барои лондониҳо футболбози муҳим ба ҳисоб мерафт. барои чӣ Генрих Мхитарян аз Лондон ба Рим кӯч баст, касе дақиқ намедонад. бозингари тими Монакои Фаронса Радамел Фалкао ба дастаи Галатасараи Туркия гузариш намуд. пойгоҳҳои иттилоотии варзишӣ хабар медиҳанд ки ин футболбози колумбиягеро дар Туркия беш аз 25 000 мухлис пешвоз гирифтанд. шартномаи Фалкао ба муҳлати 3 сол баста шуд ва ҳамакнун барои ин ҳамлагар ки баъд аз гузаришаш аз Атлетико Мадрид ба Монако ҷило доданро бас кард, боз як имтиҳони дигар пеш хоҳад омад. Радамел аз соли 2013 инҷониб дар ҳайати Монако ҳунарнамоӣ мекард.
дар мавсими гузашта ӯ 15 гол ба самар расонида 2 партофти головар анҷом додааст. бошгоҳи футболи ПСЖ дар сомонаи расмиаш аз гузариши ҳамлавари аргентинии Интер Мауро Икарди ба даста расман иттилоъ дод. Қарордоди ҳамкории Икарди бо ПСЖ то 30 июли соли 2020 муқаррар шудааст. Интер аз сабабе ки сармураббии нави даста Антонио Конте ин футболбозашро намехост дар ҳаяташ бубинад, маҷбур шуд то аз баҳри беҳтарин ҳамлагари худ давоми чанд мавсими охир гузарад. Аммо барои ин футболбози аргентинӣ дастаи дигар пешниҳоди муфид накарданд. дар ниҳояти кор барои дастаи фаронсавӣ низ як ҳамлагар лозим буд, зеро то ба ҳол маълум нест ки Неймар ҳунарнамояшро идома медиҳад ё не, чунки гузариши пурсарусадотарин дар равзанаи трансферӣ амалӣ нашуд. дар ниҳоят президенти ПСЖ гуфтааст ки ҳар нафаре ки Неймарро мехоҳад бояд 300 миллион евро пардохт намояд. ин гуфтаҳо гузариши ҳамлагари бразилиро ба дастаи Барселона ба куллӣ баста кард. ба ҳамин хотир ПСЖ ҳамлагар меҷуст ва Мауро ба таври иҷора ба Париж гузариш намуд. Мауро Икарди дар дастаи наваш бо шумораи 18 ҳунарнамоӣ мекунад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.